ҳазор раҳматро мегӯм. Рост Аҳмад мегуфт ки дарсо дурӯға ёворо фреб накуне вай накуне. рӯзе ки ман дарса хай хондем дар ҳамиҷа вақте хафагаро ҳамаша нависондум, ман якам ҳама нависондум, полни ғавҷидимша, сӯзондимша. Ҳамин хел сӯзондимша ака. Кем баъди дарс хеле 180 градус дига хештидим, рост дига. Уже ҳиссиё дига хештиса, уже вообще роҳати бар кардисам. Хеле аҳамият додум, ами гуфти гапо вақте ки ами падар модар қати вақте арнаштани безе мешида якум хеле дунё дар назарат безе мешида. Уже хеле чимчи хеле метои кор мери намефорота. Лубо ҷоме намефорота. Уже дига хешти. Рост дига ма гӯш мекам дар бораи падар модар гӯш мекардам. Неким намедурумад. Бахудо намедурумад ака. Яке рӯзе ки шиштум, хеле дуромад ака. Хеле натурин хеле зад кӯ хеле гуфти гапо таъсири бар кард. Агар мо гӯш мекардем, таъсир набуд ака. Шумо хеле чиқиро ёфта дуромада ки ҳайрон шудагем бахудо. Лекин ака хеле мешина мехезам бахудо қасам. Хеле ҳазор раҳматро мегӯм. Саломат. Айрӯи миллион ҳазор раҳмат. Барои ки дигар хешида газамади. Баъд агор. Бехарин. Саломат.